дуруд, ман Яҳьё Муҳаммаднабиев шуморо тӯли чанд дақиқа бо нишастаҳои матбуотии имрӯза шинос мекунам. Дар вазорати энергетика ва захираи оби ҷумҳурӣ аз истихроҷи маҳсулоти нефтӣ аз ҷониби ин ширкат гуфта шуд. Зикр гардид ки он талаботи бозори кишварро пурра таъмин намудааст. Далер Ҷумъазода вазири энергетика ва захираи оби кишвар зикр дошт ки соли ҷорӣ дар умум 1 млн 413 000 тонна маҳсулоти нефтӣ аз хориҷи кишвар ворид карда шуда 18 000 тонна дар дохили кишвар истихроҷ карда шуд. Соли 2023 ҳиссаи маҳсулоти растанипарварӣ 68.8% ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзиро ташкил додааст ки он аз ҳиссаи хоҷагиҳои ҷамъовӣ ва деҳқонӣ 65.3% ва аз ҳиссаи хоҷагии аҳолӣ 34.7%-ро ташкил медиҳад. Ин нуқта зимни нишасти хабарии Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шуд. Қурбон Ҳакимзода вазири кишоварзӣ ҳамчунин қайд намудааст ки дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ кишти зироатҳои кишоварзӣ дар майдони 861,4 гектар гузаронида шудааст ки нисбат ба соли 2022 1,7 гектар ва нисбат ба дурнамои нишондиҳандаи соҳа 800 гектар зиёдтар мебошад. Баҳодур Шерализода раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нишасти хабари ин ниҳод гуфт ки соли 2023 бо мақсади пешгирӣ намудани ҳолати қонунвайронкунӣ 992 санҷишҳои нақшавӣ ва 17078 амалиётҳои назоратӣ гузаронида шудааст. Дар натиҷаи ин 21224 ҳолати вайрон намудани талаботи қонунгузории соҳаи ҳифзи муҳити зист низ ба назар расидааст. Амозода Илҳом ректори донишгоҳи технологӣ аз ҷои доштани мушкилот дар раванди иҷрошавии нақшаи қабул дар 2 соли охир гуфт. Ба гуфтаи ӯ соли 2023 аз рӯи 36 ихтисоси амалкунанда ки тибқи нақша 1348 ҷой пешбинӣ гардида буд, 762 нафар донишҷӯ қабул гардид ки ин 56.7% нақшаро дар бар мегирад. Шарҳи бештари хабарҳоро аз сомонаи cwjavonon.tg мутолиа намоед.